ассалому алайкум бинандаҳои арҷманд, барномаи навбатии дар суҳбати соҳибдилон манзури шумост. ростӣ ҳар дафъа вақте баъди пахши барнома бинандаҳои зиёд чӣ тариқи телефонӣ, чӣ ба воситаи мессенҷер, чӣ дар зимни суҳбатҳои сарироҳӣ ё рӯбарӯ андешаҳошонро вобаста ба иштирокчиёни барнома, вобаста ба мазмуни муҳтавои он барномае ки намоиш дода шуд баён мекунанд. албатта ин моро як андоза масъулияти моро бештар месозад, ба хотири оне ки ҳар як андешии бинанда барои мо як масъулият аст ки бозам дар фаъолияти минбадии худамон дидгоҳи худро бозам бозбинӣ кунем, тавонем ки барномаро як рангу мазмуни тозае бахшида бошем. махсусан он барномае ки дар он дӯст ва бародари донишманди мо мақсуди ориф ҳузур доранд. ва имрӯз бозам суҳбати мо бо донишманди соҳаи адабиёт мақсуди ориф ҳастам. устод хуш омадед мегӯям шуморо. ва ман бозам вақте ба барнома омодагӣ мегирифтам, атрофи он байтҳое ки интихоб кардем дар гарди домон қисми 7 тамаркуз гирифтам ва ба байтҳои 44, 46, 48 ин китоб руҷӯъ кардам. ва агар иҷозат бошад суҳбатро аз ҳазрати ҷомӣ сар кунем, чун ҷомии бузургвор мегӯяд ки афв аз гуноҳ фазл буд, интиқом адл. зон то ба ин зи чархи барин то замин раҳ аст. кай фазлро гузораду орад бар адл рӯй, доно ки аз тафовути ин ҳарду огаҳ аст, мегӯяд ҷомӣ. ва ман мехостам аввало ин нуктаро барои ману бинандаҳо шарҳ медодед. марҳамат. ташаккур илҳомҷон. албатта ҳамин гарди 7 гарди домон қисми 7 асосан қариби 40% китоб дар бахши ҳамин тафсири абёти абдураҳмони ҷомӣ, мавлоно абдураҳмони ҷомӣ, ки яке аз барӯмандтарин машоихи он давраву ин замона ҳастанд ва оиди он қитъаҳое ки дар китоби бӯстонашон навишта шудааст, бахшида шудааст барои ҳамин. ва ин қитъа оид як ҳодиса, як мутояба мегӯяд, як қиссаи ҳам ҳикоятомезу ҳам латифона аст, ки як рӯз як дӯст як маҳкум мешавад ва бояд ки якун вақте ки маҳкум мутам бояд ки ҷазоашро гирад. бароварда пеш аз ҳукма ба ҷой овардан подшоҳро мебинад, мегӯяд ки хуб, мегӯяд шумо адла мегӯяд иҷро кардед, адла риоя кардед. адла якун мисол аз рӯи шариати исломӣ аст, бояд ки дасташро қатъ кунад. ман розӣ ҳастам, мегӯяд ин аз рӯи адл. адл интиқомгир аст, яъне бояд ки аз рӯи навиштаи аркони шариати исломӣ ва протседураое ки дар он ҷо аст, процессуал чизҳое дар назар дорад, бояд ки дасти ман бурида шавад. лекин ту ҳамчун подшоҳ чӣ фикр дори оиди ҳамин гуфта иста баҳс мекунад. ва баъд аз ҳамон чиз гуфтааш мегӯяд ки ман фикр дорам, мегӯяд вай одаме ки муттаҳам шудааст, ва мегӯяд ки ман фикр дорам ки ту бояд подшоҳ бояд шахси бафазл бошад, мегӯяд. агар фазл дошта бошӣ, мегӯяд аз фазл ки аз адл болотар меистад, ту бояд ки маро афв кунӣ, мегӯяд. нагузорӣ ки дастҳои маро қатъ кунам. агар дастҳои маро қатъ кунам, ман чӣ хеле дигар кор мекунам, чӣ хел бояд кунам, ҳаётамро чӣ хел пеш барам. гуфтаист ба ҳамин маъно мегӯяд ки ту подшоҳӣ, а подшоҳ болои адл меистад бо фазли худаш. бо фазли худаш. алон ду чиза фазлу адл гирифтаист ташрих мекунад, мегӯяд ки фазл он чи ки болои адл меистад. адл дуруст аст, бояд ки аз рӯи қонун иҷро шавад, ҳама амалҳо содир шавад. лекин
болои ҳамин чизо боз фазл будааст ки вай бештар меистад. як чизи дигар ҳамин нисбати ҳамин то чӣ андоза фазл аз хусусиятҳо ва сифатҳои мисоли оддӣ подшоҳӣ буданаш ин мисоли оддӣ амнистияҳои умуме ки мисоли оддӣ солҳои охир ва мекунад. чӣ қадаре ки ҳукм гирифтагӣ набошдагар 1 сол ё 2 сол 3 сол ба як бор бахшида ба ягон чиҳо ба ягон идҳои бузурги президенти ҷумҳурии тоҷикистони мо ҳам амнистия эълон мекунад. ана ҳамин эълон намудани амнистия фазл аст. инҷо воқеан ҷомеъ бисёр хуб аст. кай фазлро гузораду орад барад рӯй доно ки тафовути ин ҳарду аз тафовути ин ҳарду огаҳ аст. ташаккур. як нуктаи дигар чун дар мавриди як ибтидои суханатон дар мавриди қасд дуруст аст ки масалан нафаре гуноҳ кард бояд ҷазо бинад, чун қоида ҳаст, қонун ҳаст. гоҳо одамон аз якдигар қасд мегиранд ё интизори қасданд. пас чӣ гуна тадбир бояд кард ки агар касе донад ки масалан каси дигар нисбати нафаре қасд дорад тавонад ки ӯро аз роҳ дошта бошад, яъне дар тарбияти ҳамдигар як ҳиссие дошта бошанд. чун маълум аст ки ҳосили ҳама қасд масалан гӯем як чӣ аст, чунки нафаре қасд кард ҳатман бо ӯ қасд мекунад. мутаассифона як чизи нодуруст аст аз рӯи нуқтаи назари ҳам динӣ шаръӣ дар назар дорам, аз нуқтаи назари худи инсонӣ ҳам қасд гирифтан умуман ноҷоиз аст, нодуруст аст. аз қасд гирифтан ягон шахс ба мақсади худ намерасад. шояд ки қасд гирифтан худаш мақсад бошад, лекин фарз кунед ки як шахс омада хонаи шуморо дуздиду рафт, шумо бояд агар қасд мегирам гӯя як ба як гирифтан аз рӯи адолати мисоли шариатӣ бояд ки айну бинайн, яъне чашм бошад чашм бояд қасд гирифт, даст бошад аз даст гирифт, яъне қасд якумаш қасд гирифтан як мувозинат дорад. агар вай аз хонаи шумо агар фарз кардем ягон чизро гирифта телевизорро бардошта будед бошад, шумо ҳам бояд телевизоршо бардошта буред, лекин аз ин кор чӣ фоида? шумо ҳам мисли ҳамун дузд мешавед. яъне муносиба агар қасд гирем. инҷа як ҳикмат аст, ман мехоҳам ҳамин чизро кунам. рӯзи ҳазрати исо рафта месан як косахонаи сари афтодааст ва мебинанд оён мешуд ки он мардро куштаанд. ва ҳамин нукта дар шеъри рӯдаки исо бараҳи дид яке кушта фидода ҳайрон шуду бигирифт ба дандон сари ангушт, дандонаш афтодагӣ буд. гуфто ки киро кушти то кушта шуди зор, то боз ки ӯро бикушанд он ки туро кушт. яъне зиндаги як бумерангам гуфтам мумкин. дуруст, ин ҳам мешавад, лекин мисоли оддӣ тадбирҳои худовандӣ аз он тадбирҳое ки дар дасти худи инсон аст тафовут дорад, мухталиф аст ин чизҳо. лекин қасд гирифтан умуман як одати нодуруст аст. шахс набояд ки қасдгир бошад. аз қасд гирифтан ягон фоидае нест. бигузор мисоли як коре кард ки мисоли лоиқи шумо не, нисбати шумо не, хуши шумо наомад бар он чиз, ин корҳо ба худованд ҳаст ва ин чизҳои таваккул ба худованд кард. худованд худаш медонад ки чӣ беҳтар аст барои инсонҳо ё барои мисоли қасди мувозинӣ ва худованд бояд карданаш риоя кардан. аҳкамул ҳокимин. яъне дар гирифтани аслан қасд ин як тасмим гирифтан. аслан қасд тасмим ҳар хел мешавад. агар ман фарз кардем қасд кардам ки шуморо зиёрат кунам, ин тасмими хуб аст. гӯем агар тасмими бад гирифт мувофиқ ба ҳамон, пас вақте нафаре зарар расон ё гӯем бадӣ кард, гӯем онро ҳукми онро ба худованд супорем ки масалан мо худамон ҳукм накунем. не мо ҳукм кардан мисоли оддӣ мо як органҳо дорем, органҳои ҳукмбарор дорем, ё мисол қозиё дорем. ман дар назар дорам мисол суду, прокуратуру дигарҳо. ин вазифаи мо нест, ин вазифаи онҳост. шахсе ки вақте қасд мегирад аз шахси дигар, ин ҳамун мисоли ибораи аслӣ ки ҳаст самасуд, ин набояд ки ин хел бошад. дид ки мисоли онҳо адл бардошта натавонистанд, он тарафа таваккул ба худо.
баъзан мешавад ки мисол доди вай қонеъне аст он чи ки мисол доди ҳукми ба вай додагӣ қонеъне он тараф аз даст вай набояд ки гирифта истод рафта бигӯяд ки не ман худам ин чиро қасро мекунам нисбати албатта калима каламбур мегӯяд калима бозӣ аст мо мисол доди қасд гуфта истода ҳамин дастамо ягон чиз гирифта андамуда рафта қасд не қасд дар ҳақиқат азм гирифтан тасмим гирифтан хоҳиш карда истода як ният карда рафта кардан аст номи ман ҳам мисол доди мақсуд ин ҳам аст ҳамон қасд гирифта шудагӣ яъне хоҳиш шудаву дигару дигар ё шахсе ки мисол доди чӣ дорад тасмим дорад як нияту орзуҳо дорад ва казо он чи ки инҳо гуфта истанд интиқомгирӣ ин тамоман дигар чиз дар ҳолати ҳатто интиқом гирифтан интиқом бояд ки як мувозинати муайян дошта бошад ва як коса гирифтагӣ бошдага ту рафта табақи вайро гирифтан ҳуқуқ надорӣ ту ҳам бояд рафта косаи вайро гирӣ ки инро риоя карда меояд ҳеҷ кас ташаккур байти навбатӣ идомаи мантиқи ҳамин мазмун аст ки абулмаони бедил мегӯяд ки безанг дар ин маҳфил оина намебошад он дил ки тиҳӣ бошад аз кина намебошад ҳар ҷилва ки дар пеш аст гардаш ба қафо дарёб ҳар ҷилва ки дар пеш аст гардаш ба қафо дарёб фардои ин олам бедина намебошад фардои ин олам бедина намебошад мегӯяд бедил ама хостам ин нуктаро нест инҷа калимаи бедина ин ҳамин ибораи дина аҷоиб бедирӯз дуруст илоҷо ман ҳамун бозгашта ҳамун чи аз он ҷомеъ бем як чиз хотирам боз омад вайро ҷамъ бас кунем то инаш гузашта мерим боз ҳам бобати ҳамун фазл як неъмати бениҳоят бузурги худованд аст ки дар қуръон истифода бурда шудааст ин чиз ин калима мисол худованд мегӯяд ки ба бани исроил мегӯяд ки мо ба шумо ай бани исроил яъне фарзандони исроил қавми исроил мо ба шумо болои тамоми оламиён фазл додаем мегӯяд яъне якумаша ки фазл неъмати худованд аст дуввумаша ки на ба ҳар кас муяссар шудааст ва дуввумаша ки шахсе ки соҳиби фазл мешавад соҳиби яке аз неъматҳои бузурги худованд мешавад нисбати калимаи адл ҳам истифода бурда шудааст лекин боз ҳам адлу қазоват кардан пасттар аз фазл меистад адл дасти мо ба ҳам додагӣ мо ҳукм карда метавонем лекин фазла ҳеҷ кас мо ба дода наметавонад ягон кас дода наметавонад инсон шахси дигар ба фазл карда наметавонад мумкин фазл аз нуқтаи назари мисоли оддӣ эҳтирому эътибору эътироф бошад лекин он фазле ки худованд гуфтааст вай худо медиҳад ҳолон ки адла мо метавонем худомо пешбарӣ карда истода ё ҳукм бардорем ё нисбати ягон чиз қазоват кунем хулоса кунем ин тамоман дигар чиз аст ана барои ҳамин ҳам ман фикр мекунам ки инсон сарфи назар аз он ки адолатпарвар аст вай бояд ки бештар фазл дошта бошад вақте ки шумо соҳиби фазл мешавед шумо нигоҳи шумо нисбати адолат камтар дигар мешавад яъне раҳмдилона худованд худаш мисол арҳаму роҳимин аст яъне ҳам бахшандаву ҳам меҳрубон асту ҳам раҳим аст раҳмкунанда аст ин ҳам фазли бештар аз мисол сифатҳои худованде аст акнун нисбати он чие ки мисли ки шумо қироат кардед аз бедил як агар сухан кади агар ҳамин итмом мекунам гӯед агар ягон мазмуни ҳамин чор мисраи ваш аз ғазалаш гирифта шуда ки ҳамин ки ягон кор беизу бенияту бе як хоҳиш намешад ягон коре ки шумо мекунед таъсири баъдинаи оқибат беоқибат намешад ҳатто мисол мегӯяд ки он ҷилвае ки ту дида истодаӣ ту мисол ҷилваи аспҳои давидаша мебинед назари шумо фақат асп менамод ҳоло ки аз як тараф истода нигаҳ кунед ва чангу тӯпалан ки аспҳо мебарода ҳама ҷо ғулғулоз мешавад ва я дидан дар кор мегӯяд нисбати дил бениҳоят як чизи аҷоиб ист ва гуфтааст ки ягон диле нест ки кина надошта бошад гуфтааст аз рӯи агар мисоли оддӣ чиш агар имлош агар вергулаша ҷош ба монда хонидагар ва тамоман дигар мазмун дорад ва гуфтааст ки ягон дил нест ки бекина набошад гуфтааст дил ки инсон соҳиби дил ки ҳаст мо махлуқоне ки худованд офаридагӣ ҳамисол дар қуръони карим мегӯяд ки фаалҳамаҳа фуҷураҳа ва тақвоҳа яъне вақте ки инсон
انسان رو میآفرد و جان رو به اون میبخشد. الان در اون هم الهام داده شدگی فجوره، یعنی با چی از اون گناه و تقواها، یعنی پرهیز کردن از این گناه. این اختیار ما به داده شده است که ما خدا ما باید معین کنیم که خداوند همه راه ها رو نشان میدهد. یا ما مثال عادی همه میگن که من این کارو کنی درست، من این کارو کنی نادرست. الان این کارو کردنش درست آیا و یا نادرست بود نشه، تجربه هزار ساله هایی که مردم دیده آمدگی همه جنبه است که میگه که این کار عاقبت ندارد، این یگان کس از این کار برد نکرده است که تو هم برد کنی. گفته اسلام همین چیزو مضمون میکنن. الان به میگه که از سبب آنی که مثال عادی حتی دل هم یگان دل کینه دینی به کینه نیست، ما همین چیز مطابقت کردن که هر یک چیز خود مثال هم عمل و هم تاثیر داشته باشد، هم عاقبت داشته باشد. یگان آسانی نیست که پیش از آسانی عموما نتیجه مشکلی است. تا شما مشکلی نکشید اگر شما آسانی رو به دست آورده نمیتونید. بعضیا میبینن شما صاحبی همین چیز رو وای عذاب کشیدگی و همین چیز به کار کردگی و همین چیزا رو سیکسیکین زم کرد آمدگی. ما نظر ما میگوید که همین حاضر لحظه حاضره هم تو میبینید همین قدر و عذاب هایی که باید تا همین طول همین سال کشید و همین چیزها رو که شما نظر به نمیگیرید. خود ما همون بالای آیسبرگ که همون یختوده میبینیم خلاص، پایین همون آخه یختودن چندین ده ها کرات از وزن همون نوگی که ما دیدیم همون چیز تا همون نباشد همون نوگ نمیایستد و چپه شده میگیرد همون یخ آیسبرگ. بله یعنی همیشگی انسان آخر بین بودن است کار به معنی آن که هر که اول بین بود اعمى بود، هر که آخر بین چی با معنا بود. تشکر. در بیت دیگر حضرت جامی میگن که گر سفیه به حکمی نفس و هوا نه به وقف خیرت کند کاری، بر تو نفس و هوا چو غالب نیست جز بر راه خیرت مرو باری. میگوید این هم از بوستان گرفته شده است. این هم مطایبه است. اکنون این مطایبه کامل است. بهارستان. اما همونجا با یک بچه که خردکه یک کاری میکند که خوشی دیگر رو نمیبیاد همین چیز به معخول نمیاد. سن نمونده رفته است و پدرش نبودگی امکش دعوت کرده میگن که این جانی تو هم یک کاری نامعقول کرد، اینا جزاشو بین، این تدبیرش بین، چارش بین گفته و اکنون گرفته ایستاده از روی انا پیشتر بر این گفته که شما از روی عدل اکنون باید که یک جزاش تیاد. اکنون همین یک قمچینی گرفته شروع کرده باب میکنم گفته که های میگه من صفیه، من خردکک، من بی عقل، من ابله، من آن کاری که کردم از روی نقطه نظری طفلی خود کردم، عقلی بچگی خودم کردم. شما همه قدر سینو سال برسته ایستاده، تجربه حیاتی رو دیده ایستاده، همه قدر کتابای خوانده ایستاده، شما خودتان به مرا برای جزا دادن همین چیز رو اگر لایق دانسته باشید مرحمت زنید بگید و هم تو میبینید های این من با عقل طرف دست میکنم. الان میگوید که دو مثلی اولش میگوید که صفیه یعنی ابله معنی صفیه کنه از صفایی. مثال عادی قرآن هم از صفا میگن یعنی آدمای بی عقل میگن. اما همون برای این همین صفیه یک شخصی بی عقل از آن چیزی که مثال عادی وای خواست و خواهش های زیاده به هوا و داده شدگی و کار میکند که همون موافقتی عقل خودش نه. یعنی مثلا نفس، شخصی که نفس به داده شده است و سفیه میگردد یا نمیدونه چیکار کنشه. این به مثل آنه که شما یک شخصی عادی که تا همین روز فرض کردیم دستش به یگان مراتب فرض کردیم، من در نظر دارم البته مبلغی زیاد دیدگیش نه، گرفتگیش نه، دستش به پول داده ایستاده منم تو یعنی پولات نبود من این پول من تو $1,000,000 و تماشا کنید و چیکار میکنه و نمیدونه چیکار کردنشه و چیزهای نو در کار، مغازه های نو در کار دونده، همین چشمم سیر شده، چشم گروسنگی هست و همه چیز به دست میاد. این صفایی است، یعنی ابلهی است.
ва то ҳамон худаш нарафтааст ва ҳамин корро накардааст. идомаи мантиқи байтҳои аввалу миёна ки сухан дар бораи гӯем фазл рафт, ақлу фазл, адлу фазл ва баъд дар мавриди хоҳиш ки масалан хоҳиш алакон ду мисри охираш мегӯяд ки шахсе ки мегӯяд сафеҳ нест мегӯяд, яъне ақлу хирадаш тамоман дигар сатҳи муайяни болонда мегӯяд. вай мегӯяд аз ин чизҳо бояд фикр кардан штакон мегӯяд. пеш аз як чизро гуфта, пеш аз чизро кардан ҳамин ҷо як мизон намонда истода баркашдан штакон ва оё кори вай дуруст аст ё нест, ба шарте ки вай ғариқи ҳамин нафсу хоҳиши худ набошад. мазмун агар мутоиба ҳам гирем агар яъне якумаши ки 1-0 мешавад вайба як бачи сафеҳ ақл ёб мегӯяд. ишора бар он ки сину вайба чиҳоба ақл мисоли оддӣ ақлу илму фарҳанг аз сину сол вобаста нест, таҷрибаи ҳаётӣ албатта вай мекунад, лекин ба ҳар ҳол як ишора мекунад ки одами ба ақл, одами ба хират вай мисоли оддӣ камтар болотар меистад. аз ин нуктаи гапатон ки одами бо ақл дар адл бояд аз фазл кор гирад. Бале, ҳамин аст. чунки гуфтед ки масалан фазл болотар аз адл аст, чунки инсон гоҳо масалан сиёҳу сафедро фарқ карда метавонад, аммо чӣ хуш аст агар вай фазилаташ кор фаҳмад, аз фазлаш кор гирад ки вай болотар дараҷа. пас як нуктаи дигар ки масалан мегӯяд ки чун дар мавриди нафс гуфтем, ҳамин воқеан ҳатто дар ашъори гузаштагони мо дар мазаммати нафс бисёр гуфтанд ки махсусан дар ашъори мавлоно ки нафсро ба модаре ташбеҳ медиҳад ки мегӯяд ки ин модарро бояд кушт, чун ҳар дафъаи ӯ зояндаи фақат хабисот аст ки масалан инсоно гӯем ба залолат мебарад. аммо дар мавриди дигар мегӯяд ки дар мавриди нафс агар масалан инсон аз ақлаш тафаккураш агар масалан истифода кунад агар метавонад ҳамин нафси худашро танзим кунад. пас чаро мо дар танзими нафси худамо аз тафаккуро мо аз ҳамин ақл масалан корбари мо камтар аст, ба хотири оне ки шумо бо як андеша аввал розӣ ҳастед ки масалан мегӯяд ки ақл худодод аст. албатта пас чаро мушкилӣ дорем? мушкилӣ дар он ки мисоли оддӣ як бедилан як мисли аҷоиб баша аз соҳиб бахшиш соҳибандаги ҳар як инсоне ки ба дунё мебиёд ин ҳам нуқтаи назари фалсафавӣ аз он шариъ аст, шариати исломӣ аст. ҳар як инсоне ки ба ин дунё меомадааст таваллуд мешудааст, бо як фитрати муайян таваллуд мешавад. нисбати ин ҳадисҳои пайғомбар аст. фитрат ана ҳамун чиҳое ки баъзавои настройка мегӯем ку ана ҳамин чиз генҳои мо ба ҳаст. худованд гуфтагиш бо фуҷураҳа ва тақвоҳа ҳамин чизҳо кадир шудаги генҳои мо ба ҳаст ҳамин чиз. мо як фитрати дуруст, яъне фитрат сунигап нуқтаву андешаи дуруст ки ин дунё мебинем, лекин мо дар хотир надорем. мисол ягон ҷо дидед мекунем навзод ягон кори нодуруст карда бошад ба гуноҳ даст кунад, на ҳамтуне. ана ҳамин бар ин як ҳамун надстройка бар ин ақлам ҳамин хел як чиҳое ки муайян ки омадагӣ ана ҳамуна бояд ки мо ривоҷ диҳем, рушд кунем. вақте ки ҳамин чизба агар мо даст набарем агар ҳамун чихеле ки мегӯяд ки пирвазданови модарзоде ки чихеле ки буд ҳамин хел мемонад, сайқал дода нашуда як чизи вай ки мемонад ва майдамонад. то агар ҳамин чизро мо бо назардошти он чи ки гирду атрофа воқеа мешавад, ҳодисаҳо рух медиҳад, гирифта истода таҳлил карда ин гап манин хел мешудааст, ягон гап ҳамин хел будааст гуфта истода. агар мо ҳамин чизро агар сайқал надиҳем, хушрӯй накунем, агар ақли мо анамо ақли пешина камакак мемонад, халос ҳамо ақли омаде ки мерем. ҳоло ки худованд мегӯяд ки шумо мегӯяд ман ин ақлро додам то ки онҳо шумо истифода баред. мегӯяд оят дар мисоли оддӣ як чи исботи соддаша меки дар сураи луқмон гирад мегӯяд ки ва асбаға алайкум ниъмаҳу зоҳирата ва батина. худованд мегӯяд ки ман шумо ба тамоми он чизе ки дар рӯи замин асту дар осмонҳост тамасхур кардам, мегӯяд яъне масхара кардан вай кардан не, ханда кардан не, масхара кардан барои истифодаи шумо офаридам, ба тасхири шумо додам то ки истифода баред аз ҳамун чизҳо, ин неъматҳо. ана ҳамун неъматҳоро
آفریده ایستاده خداوند میگه که و شما با هم میگه اسبق یعنی بغایت کردن شما زیاده کردن گفتید کلمه بغایت کردن زیاده کردن از این برمی آید که وقتی که ما تولد میشویم ما انامون گفتگیم بریم همه قچه عقل کده آمدگی گین یکمی میگه اما همون سونی ما بغایت کردن نکن یعنی زیاده کردن نکن الان میگه که خداوند آنچه که من آفریدم و در روی زمین در آسمان ها برای تسخیر شما برای استفاده به شما دادم و به شما میگه دو نمود نعمت دادم ظاهرتا و باطنا میگه ظاهرا یعنی آنچه که آفریده شدگی است و نسبت یک نعمت باطنی که در آنجا سخن رفته شد تمام قریب هم 90% مثلا مفسرین یعنی تفسیر کننده های همین آیات های قرآنی در عقیده موافق آمدند چی بوده است؟ عقل بوده است آنچه ما همه قدر چیز داشته ایستاده عقل ما نباشد این همین چیزهای استفاده برده نمیتوانیم یا میبریم و سو استعمال میکنیم یعنی نادرست استفاده میبریم همین نعمت های خدا الان که من شما میگم همه قدر نعمت های ظاهری دادمو بالاش با نعمت باطنی دادم گفتاز عقل دادم گفتاز از این ها میتوانیم درست استفاده بر نمیتوانید که باشه اگر عقلت بجاش مون یعنی این من دوست همین زیاده کن رشدی همین چیزا رو فهمیش و بینیش و کار بریت گفته ایستاده تاکید میردم بله تشکر راستی میخوام اطراف این مسئله بازم گویم دقیقه های دیگر یک صحبتی داشته باشیم اما چون میبینم که فرصتی برنامه به انجام رسیده شده است و بازم مسئله های دیگر رو در برنامه نوبتی حتما مطرح خواهیم کرد برای اشتراکتون به شما تشکر میگم بیننده ارجمند این برنامه صاحب دلان بود با یک نفر صاحب دل مقصود عارف که اطراف چند ابیات بزرگان ادبیات ما اکتفا ورزیدیم و واقعا برای خود ما یک رمزنی دیگری را از عالم معانی باز کردیم خیر خانه آباد و سربلند و کامیاب باشید